давом медиҳем курси омӯзиши барномаи Word-ро. Дар ин дарс оиди мавзӯи хеле муҳим суҳбат хоҳем кард. Ин мавзӯи ҷустуҷӯ ва тағйири матн мебошад. Хуб, мақсади ин мавзӯъ аз чӣ иборат аст? Бисёр вақт ҳангоми кор намудан бо ҳуҷҷатҳои Microsoft Word ба ҳолатҳое рӯбарӯ мешавем, ки дар он мо бояд матнҳоеро тағйир диҳем, ки як қисми онҳо якхела буда, қисми дигари онҳо дигархел аст. Мисол, ин маълумотномае ки мебинед барои чандин нафарҳо якхела чоп мешавад. Фақат номуносаб ва ягон қисмати дигари он иваз мешавад, тамом. Масалан, агар мо ин маълумотномаро барои дигар нафар омода кунем, ва мо лозим меояд ки ҳангоми иваз намудани номуносаб як маротиба онро навишта ва ду маротибаи дигар нусхабардорӣ кунем, чунки номуносаби хонанда дар ин ҷо 3 маротиба омадааст. Дар ин ҳолат мо каме зиёдтар вақт сарф мекунем. Мисол, агар дар ҳуҷҷат калимае бошад ки зиёда аз 3 бор вохӯрад, ва мо лозим меояд ки ҳамаи онҳоро аз сари нав иваз намоем. ва дар чунин мавридҳо аз функсияи ҷустуҷӯ ва тағйири матн истифода бурдан хеле бомаврид аст. Бояд онро дар амал дида мебароем. Барои ин ба болои нишонаи заминӣ пахш мекунем ва равзанае пайдо мешавад. Дар ин майдон, яъне майдони найтӣ, мо матнеро менависем ки мехоҳем онро тағйир диҳем. Дар майдони дуюм бошад, яъне майдони иваз намудан, мо матни заруриро дохил мекунем. хуб, дар ин майдон дохил мекунем Мирзоев Тоҷиддин. дар ин ҷо бошад номи дигар. сипас тугмаи замини всёро пахш мекунем. гатова. Барнома хабардор мекунад ки дар 3 қисми матн тағйиротҳо бароварда шуд. яъне дар 3 қисми матн ки номунасаби Мирзоев Тоҷиддин буд, онҳо яку якбора иваз карда шуданд. ин амалиёт хеле амалиёти зарурӣ мебошад. онро ҳангоми кор кардан дар ҳуҷҷатҳои худ истифода баред. ман дар ин ҷо ба шумо танҳо дар маълумотнома мисол овардам. шумо метавонед ин амалиётро дар тамоми ҳуҷҷатҳои худ истифода баред. масалан, ба шумо лозим аст ки дар ҳуҷҷате ки дар он рақами 2016 хеле зиёд омадааст, тавассути ин амалиёт якбора ҳамаи онро ба 2017 тағйир диҳед. хуб, мустақилона бо ин амал шинос шавед, то он ки онро хубтар аз худ кунед. саломат бошед, то дарси дигар.